салом алейкум дӯстони азиз, доктор Умар Азизов ҳастам, ҷарроҳ ва урологии клиникаи Евромед. Дӯстони азиз, имрӯз таҳсисим гирифтем ки дар бораи гормони муҳимтарини мард, яъне гормоне ки бе он мард нест, яъне тестостерон суҳбат кунем. Агар тестостерон дар шумо паст шавад, на танҳо мардонагии шумо заиф мешавад, инчунин якчанд мушкилиҳои дигар низ метавонад дар шумо дида шавад. хуб, оиди 9 аломате суҳбат мекунем ки агар шумо дар худ онро бинед, метавонед фаҳмед ки дар шумо тестостерон паст аст. Ва инчунин мефаҳмам ки чӣ кор кунем ки тестостерони мо паст нашавад, яъне барқарор шавад ва баланд бошад ва чӣ хӯрокҳоро истеъмол кунем. Оиди тухми бедона ки дар минтақаҳои мо онро будана мегӯянд низ суҳбат мекунем. Бисёриҳо бо мақсади баланд бардоштани тестостерон тухми буданаро истеъмол мекунанд ва ман мефаҳмам ки оё ин дуруст аст ё ки не. ҳатман дӯстони азиз, аз шумо як хоҳиш дорам ки дар комментария нависед. Бисёриҳо аз чандин минтақаҳо моро мебинанд. ҳатман дар комментария нависед ки шумо бедона ё ки буданаро дар минтақаи худ чӣ мегӯед онро, яъне ҳамон паррандаро. хуб, пеш аз шурӯи мавзӯъ мехоҳам як эълони хурдро барои шумо фаҳмонам. дӯстони азиз, мехоҳам як эълони бениҳоят муҳимро барои шумо расонам. аз ин пас мо тасмим гирифтем ки дар бораи тестамолкунӣ ҳангоми алоқаи ҷинсӣ ва заифии мардонагӣ камтар навор кунем. ба кадом хотир? Ба хотире ки дар ин мавзӯъ мо пурра як вебинар, яъне курс ташкил кардем барои шумо ки аз 6 навор иборат аст ва дар телеграм аст ва он маҳкам аст ва танҳо пас аз номнавис кардан шумо метавонед дар он иштирок кунед. хуб, дӯстони азиз, агар дар шумо ҳамин мушкилиҳо, яъне тестамол кардан ҳангоми алоқаи ҷинсӣ бошад, ё ки дуюм маротиба масалан алоқаи ҷинсӣ кардан наметавонед ё мардонагиятон заиф мешавад, агар ин мушкилиҳо дар шумо бошад ва шумо назди ман омада метавонед, марҳамат биёед, барои шумо кӯмак мекунем, мушкил нест. вале агар шумо имконияти ба назди ман омаданро надоред ба шаҳри Душанбе, шумо метавонед ки дар вебинар курси мо иштирок кунед. дар вебинар агар иштирок кунед, оиди зудинзолӣ тамоми маълумотҳоро мегиред. оиди дороҳо барои зудинзолӣ низ суҳбат кардаги ҳастам, оиди дороҳо барои дуюм маротиба тавонистани алоқаи ҷинсӣ низ суҳбат кардаги ҳастем. дар бораи системаи асаб таъсири он низ суҳбат кардаги ҳастем ва ман боварӣ комил дорам ки ҳар нафаре ки дар ин вебинар иштирок мекунад ва агар он корҳое ки ман мегӯям, яъне дар он 6 навор иҷро кунад, мардонагии он кас хуб мешавад, яъне алоқаи ҷинсияш дароз мешавад, ду маротиба метавонад алоқаи ҷинсӣ кардан, он мушкил намешавад. дӯстони азиз, вале барои номнавис кардан, дӯстони азиз, ҳатман ба ёрдамчии ман ба Идрис ба телеграм хоҳиш мекунам, танҳо ба телеграм муроҷиат кунед, шуморо номнавис мекунад ва наворҳоро пурра ва бо диққат гӯш кунед, он чизое ки ман мегӯям нависед, иҷро кунед ва алоқаи ҷинсии шумо беҳтар ва хубтар ва дарозтар мешавад. хуб, биёед шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро. тестостерон ин гормони муҳимтарини мард мебошад ки бе он мард нест. яъне агар муддати тӯлонӣ дар мард тестостерон паст шавад, мард метавонад куллан тағйир ёбад. боварӣ комил дорам ки бисёри шумо дар бораи писароне маълумот доред ки дар замонои қадим онҳоро мояҳояшонро мебуриданд бо мақсаде ки дар гарем ва онҷое ки занҳои шоҳ яъне зиндагӣ мекарданд, онҳоро партоянд ва онҳо имконият ва хоҳиши алоқаи ҷинсиро гум мекунанд ва барои ин барои хизмати он занҳо равон мекарданд ва онҳоро бо забони русӣ, дӯстони азиз, евнух мегуфтанд. вақте мояи он шахсонро, он писаронро мебуриданд, онҳо дар оянда қариб ки мисли зан мешуданд ва айни замон дар Тоҷикистон низ баъзе чорваҳоро баъзе шахсон, яъне ба қавле ахта мекунанд, яъне мояҳои онҳоро мебуранд. ба кадом хотир? ба хотире ки айнан тестостерони онҳо паст шавад, то ин ки онҳо хоҳиши алоқаи ҷинсӣ кардан бо гӯем модинаи ҳамон чорво имкониятро, хоҳишро низ гум кунанд ва танҳо хӯрок хӯранду фарбе шаванд. ва дар ин ҳолат албатта тестостерони паст низ метавонад сабаби боз зиёдтар вазнгирии ҳамон чорвоҳо шаванд ва инро мардуми мо албатта ки аз қадимулайён медонанд. яъне дӯстони азиз, шумо фаҳмидед ки тестостерон дар куҷо ҳосил мешавад? албатта дар моя бисёртар ҳосил мешавад ва барои мард ин муҳимтарин гормон аст. дар одамони солим, дар онҳое ки шумо, яъне шумо моро мебинед, яъне онҳое ки мояашон хуб аст, ҳамааш дар ҷояш аст, вале дар баъзе ҳолатҳо метавонад ки тестостерон паст шавад. ин албатта ки якчанд сабабҳо дорад,
вале ман барои шумо 9 аломатро мефаҳмам ки агар яке аз онҳо дар шумо дида шавад, шумо метавонед дар худатон фаҳмед ки аллакай тестостерони шумо паст шуда истодааст ё ин ки паст аст ва бояд аз қафои ҳалли ин мушкилӣ шавед. Якум аломати норасоии тестостерон ё камбудани тестостерон ин снижение либидо, яъне пастшавии хоҳиш нисбати алоқаи ҷинсӣ ба ҳамсари худ аст. яъне бемор шикоят мекунад ки як маротиба алоқаи ҷинсӣ мекунад, ҳафтаҳо бепарво мегардад. яъне пеш хубтар буд, ҳоло бошад ҳамон иштиҳо, яъне хоҳиш нисбати алоқаи ҷинсӣ гум шудагиаст. Дуюм аломати паст будани тестостерон ин эректилная дисфунксия аст, яъне заифии мардонагӣ. яъне бемор мегӯяд ки мардонагиаш ё ин ки умуман сахт намешавад, ё ин ки сахтам шавад дар вақти алоқаи ҷинсӣ. дар дуюм маротиба масалан ё ин ки ҳатто дар якум маротиба низ метавонад ки оҳиста оҳиста заиф шуда рафтан гирад. Сеюм аломати пастшавии тестостерон ин камшавии қувват ва тез мондашавӣ аст. яъне бемор шикоят мекунад ки он қуввае ки дошт, яъне он қуввае ки пеш кадом корҳое ки набуд анҷом медод, ҳоло бошад он қувва нест, яъне тез монда мешавад ва имконияти давом додани корро надорад. Чорум ин фарбеӣ аст, яъне чорум аломати пастшавии тестостерон ин фарбеӣ аст. ин аз ҳисоби он мешавад ки тестостерони баланд сабаби ҷамъшавии чарбуҳо махсусан дар қисми шикам ва гардан мешавад ва инчунин тестостерони паст метавонад сабаби камшавии мушакҳои бадан шавад. Панҷум аломати паст будани тестостерон ин мушкилӣ дар системаи асаб аст. яъне шахс мегӯяд ки тез ба қавли бенастроение мешавад, асабҳояш тез хаста мешаванд, тез асабонӣ мешавад ва баъд депрессия ва ғамгинӣ меафтад. Шашум аломат дӯстони азиз ин камшавии мӯи бадан аст. на танҳо мӯи бадан метавонад кам шавад, инчунин мӯи бадан метавонад ки тунук шавад. ҳафтум аломати паст будани тестостерон дӯстони азиз ин шаб бедорхобӣ кашидан, шаб зиёд бедор шудан аст ва инчунин шаб зиёд пешоб кардан аст, яъне ноктурия мегӯям ба забони тиббӣ. шахс зиёд дар давоми шаб бедор мешавад, ё ин ки ба пешобкунӣ меравад, ё ин ки умуман бедор мешавад, дигар хоб намебарад шахсро. ҳаштум аломат дӯстони азиз ин албатта ки ин гинекомастия аст, яъне ҳаҷман калон шудани синаи мард аст ва инчунин ҳаҷман хурдшавии моеҳо аст. нуҳум аломати пастшавии тестостерон дӯстони азиз ин камшавии миқдори нутфа аст, яъне нишондодҳои спермограмма метавонанд паст шаванд ё умуман миқдори нутфа метавонад ки кам шавад. дӯстони азиз, албатта он аломатҳое ки ман гуфтам, ғайр аз ин аломатҳо боз аломатҳои дигар аст, мисли заифшавии устухонҳо, мисли арақ кардан. ино албатта дуюм дараҷа аст, вале 9 аломатҳое ки ман дар боло гуфтам дар бисёр ҳолатҳо метавонанд дида шаванд. вале агар яке аз ин аломатҳо дар шумо дида шавад, шарт нест ҳамаи онҳо дар шумо бошад. яке аз инҳо дида шавад, ҳатман бояд ба назди мутахассис равед. ин бениҳоят муҳим аст. хуб, чӣ кор кунем? чӣ истеъмол кунем ки тестостерони мо барқарор шавад ё ин ки баланд истоду паст нашавад? дӯстони азиз, мехоҳам як нуқтаи бениҳоят муҳимро барои шумо расонам. ҳар рӯз қариб назди ман бемороне меоянд ки мегӯянд ки доктор Умар, мо дар фалон реклама дар интернет дидем, фалон алафро, фалон гиёҳро ба мо гуфтанд ки ҳаминро агар истеъмол кунӣ, яъне ки метавонад тестостерони шумо барқарор шавад ва мардонагии шумо хуб шавад. мо истеъмол кардем, 6-7 ҳазор сомонам гӯем ба қавле сарф кардем, вале ба мо кӯмак накард. дӯстони азиз, канали мо бо ҳамин мақсад кушода шуда буд, ҳамаи шумо онро медонед. дар ин мавзӯъ мо суҳбат мекунем ва ман мефаҳмам ки шумо бояд фиреб нахӯред. дӯстони азиз, ҳатман барои ин ба канал обуна шавед, насиб бошад боз наворҳои хуб дар пеш ҳастанд. хуб дӯстони азиз, ягон хӯроки махсусе вуҷуд надорад ки агар шумо фақат онро истеъмол кунеду тестостерони шумо барқарор шавад. не ин хел хӯрок вуҷуд надорад дӯстони азиз. ҳатто ҳамон тухми будане ки бисёрро таъриф мекунанд ва онро истеъмол мекунанд, наметавонад ки тестостерони шуморо барқарор кунанд. масалан, худатон як бор тасаввур кунед, шумо як рӯз, ҳар рӯз масалан 100 дона 200 дона тухми будана истеъмол мекунед, дар як ҷо нишаста фарбе шудагӣ, яъне вазнатон зиёд шуда истодааст, ҳаракат надоред, оё тестостерони шумо барқарор мешавад? не дӯстони азиз, баръакс, тестостерони шумо якбора паст шуда меравад. дӯстони азиз, бояд барои барқарор кардани тестостерон падход ба қавли ба забони русӣ гӯем комплексӣ бошад. яъне шумо наметавонед бо як амал фақат тестостерони худро барқарор кунеду баланд кунед, ҳамин хел истад. не, дӯстони азиз, якчанд амалҳо аст, якчанд хӯрокҳое ҳаст ки гуногун ҳастанд ва агар шумо он гуфтаҳои манро агар иҷро кунед, метавонед ки тестостерони худро барқарор кунед ва аз ҳама муҳим дигар тестостерони шумо метавонад ки паст нашавад.
бо як тухми будана дӯстони азиз мутаассифона корбуд намешавад ва барои ҳамин барои шумо ман 6 амалеро мефаҳмонам ки агар шумо онҳоро иҷро кунед тестостерони шумо барқарор мешавад, хуб мешавад ва аз ҳама муҳим дигар паст намешавад. Бо диққат бошед, шурӯъ мекунем аз рақами 1. якум хоби дуруст. Хоби дуруст гуфта дӯстони азиз ман 7 соат шабона дар назар дорам ва дар ин вақт шумо бисёри бояд бедор нашавед. خوابی کم، رژیمی نادرست، یعنی شما مثلا شبانه کار میکنید و روزانه دم میگیرید، خواب میکنید، اینا همش سببی پسشوی تستوسترون میشود دوستان عزیز. و اگر شما 10 ستیل نمیدونم تخمی بودن رو نیز استعمال کنید با شما کمک نمیکنه دوستان عزیز. حتما باید خواب درست و رژیمی درست باشد. دوم این مشق است دوستان عزیز. بسیاری ها سوال میکنن که کدام نمودی مشق میتواند تستر تستوستروни шахсро, тестостерони мардро барқарор кунад ё ин ки баланд кунад. Хуб, велотренажер, эллипс, намедонам, давидану паридан, ино албатта ки барои шумо кӯмак мекунанд, вале барои барқарор кардани тестостерон ин метавонад каме камтар бошад ва шумо дертар барқарор шавед. Вале агар шумо хоҳед ки зудтар барқарор шавед, барои ин бояд шумо вазн бардоред. Машқҳои вазнбардорӣ шарт нест мисли бодибилдерҳо профессионально, яъне вазнҳои зиёд бардоред. Не дӯстони азиз, ҳар қадаре ки имконият доред метавонед ки ин гуна машқҳоро иҷро кунед. дар як ҳафта ман 2-3 маротиба тавсия медиҳам, ин кифоя аст. сеюм, асабҳои худро эҳтиёт кардан. хуб, агар асабҳо нохуб бошанд, кортизоли хун баланд мешавад, ин дигар гармон аст ва метавонад ки тестостерони шуморо паст кунад. акнун худатон тасаввур кунед ки шумо як коре мекунед ки ҳар рӯз, яъне ба қавле асабҳои шуморо хароб мекунанд, ҳар рӯз шуморо ғам медиҳанд ва асабҳои шумо хаста мешавад. албатта шумо доимо тестостеронатон паст мешавад ва он аломотҳое ки ман дар боло гуфтам дар шумо дида мешаванд. бисёри онҳо дида мешаванд, махсусан пастшавии либидо, яъне хоҳиши алоқаи ҷинсӣ кардан. барои ҳамин дӯстони азиз, асабҳои худро бениҳоят муҳим аст эҳтиёт кунед, чунки асаб муҳимтарин ролро барои тестостерон бозӣ мекунад. чорум дӯстони азиз, ин вазни худро нигоҳ доштан аст. ман дар поёни навор як ссилка мегузорам барои муайян кардани индекс масса тела. яъне шумо метавонед дароед, дар он ҷо вазн ва қади худро мезанед ва дар он ҷо мебарояд ки қади шумо бо вазнатон бояд чӣ қадар бошад, яъне мувофиқ ҳаст ё ин ки не. хуб, агар шумо фарбеҳи зиёд бошед, албатта ин ҳам сабаби пастшавии тестостерон мешавад ва то он вақте ки шумо вазни худро напартоед, тестостерони шумо барқарор намешавад. ва аҷибии кор дар ин аст ки вақте шумо вазн мегиред, тестостерони шумо паст мешавад, боз шумо вазн гирифтан мегиред, якбора фарбеҳ шудан мегиред, чарбуи зиёдро дар гардан махсусан ва дар шикам ҷамъ мекунед. панҷум, даст кашидан аз нӯшокиҳои спиртӣ, сигару тамоку ва аз ҳама муҳим барои мардуми худамон аз нос низ. бале дӯстони азиз, аз нос низ бояд шумо даст кашед. шашум ва бениҳоят муҳим, ин хӯрокҳо аст, яъне сари вақт ва хӯроки солим хӯрдан. кадом хӯрокҳо метавонанд барои шумо кӯмак кунанд ки тестостерони шумо паст нашавад? ин албатта гӯшти гов аст, гӯшти гӯсфанд аст, аз моҳиҳо бошад моҳиҳое ки равғаннок ҳастанд, яъне равғанӣ ҳастанд, ин албатта лосос аст, скумбрия аст ва гулмоҳӣ аст. ино таркибашон аз витамини д ва омега 3 бой аст ки метавонанд барои шумо кӯмак кунанд барои барқарор кардани тестостерон. ва инчунин чормағз, бодом, арахис, ино ҳам таркибашон цинк доранд. цинк барои барқарор кардан ва ҳосили тестостерон барои шумо кӯмак мекунад. аз тухмҳо, чӣ тухми будана бошад, чӣ тухми мурғ бошад, ино ҳам барои шумо кӯмак мекунад. албатта тухми будана ҳаҷман хурд бошад ҳам ғизонокии бениҳоят калон дорад, вале бояд ҳарду онҳоро истеъмол кунед. ва инчунин дӯстони азиз, анор дар баъзе таҳқиқотҳо нишон дода шудааст ки анор низ метавонад ки ба шумо кӯмак кунад барои паст нашудани тестостерон ё ин ки барқарор кардани тестостерон. вале мехоҳам як нуқтаи бениҳоят муҳимро барои шумо расонам дӯстони азиз, ки ман наметавонам ки 30-40 намуди номгӯи маҳсулотҳою меваҳоро барои шумо ҳамин ҷо номбар кунем, ба хотире ки шояд ки аз навори мо аз 40-50 дақиқаам зиёд шавад. барои ҳамин дӯстони азиз, агар шумо мехоҳед фаҳмед ки боз кадом хӯрокҳо, кадом меваҷотҳо, сабзавотҳо метавонанд тестостерони шуморо барқарор кунанд, хуб кунанд, ба телеграм канали ман дароед. ман ба қавле список кардагӣ ҳастам, тамоми ҳамин маҳсулотҳоро навистагӣ ҳастам, фаҳмондагӣ ҳастам. метавонед дароед, телеграми ман дар поёни ҳамин навор мешавад.
як нуқтаи бениҳоят муҳими дигарро барои шумо дӯстони азиз боз мехоҳам такрор кунам ки истеъмоли ин хӯрокҳое ки ман гуфтам ҳар қадаре агар зиёд истеъмол кунед ягон маъно надорад агар он нуқтаҳое ки дар боло зикр кардам онҳоро иҷро накунед. яъне сари вақт хӯрок хӯрдану хоб кардану асабҳоро эҳтиёт кардану инҳоро агар шумо яъне риоя накунед, агар ҳар қадаре хоҳед ин хӯрокҳоро истеъмол кунед, тестостерони шумо хуб намешавад. вале новобаста аз ин чизҳое ки ман гуфтам дар баъзе ҳолатҳо бениҳоят кам ҳолатҳо метавонанд умуман кӯмак накунанд. агар дӯстони азиз дар шумо он чизҳое ки ман гуфтам шумо риоя кардед муддати 3-4 моҳ ва дидед ки барои шумо кӯмак намекунад, ҳатман бояд назди мутахассис равед. метавонед назди эндокринолог равед ё ин ки назди уролог, андролог. вале якчанд ташхисҳо, анализҳо ҳастанд ки агар шумо супорида тайёр равед беҳтар мешавад. ин тестостерони озод аст, яъне свободный тестостерон, и общий тестостерон, яъне тестостерони умумӣ. инчунин ГСПГ, глобулин связывающий половые гормоны. инам агар шумо супоред бениҳоят хуб мешавад ва бо анализи тайёр, бо ташхиси тайёр вақти назди духтур меравед, кори шумо зудтар буд мешавад. пеши ман низ омадед, агар бо ин ташхисҳо биёед бениҳоят хуб мешавад. хуб дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. фикр мекунам ки мо тавонистем барои шумо мавзӯъро хуб фаҳмонем ва агар суолҳо бошанд метавонед дар комментария нависед. ҳатман ба шумо ҷавоб мегардонем. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.